рӯзи 2 апрел президенти Русия Владимир Путин бо ишора ба хатари тавсеяи сирояти коронавирус ё худ бемории COVID-19 гуфт ки ҳафтаи ғайрикорӣ то охири моҳи апрел идома мекунад. В связи с этим мною принято решение продлить режим нерабочих дней до конца месяца, то есть по 30 апреля включительно. Подчеркну, с сохранением за работниками их заработной платы. Путин ваъда дод ки дар ин муддат маоши коргарон ҳифз хоҳад шуд. рӯзҳои ахир шумори бузурги муҳоҷирони кории тоҷик шикоят доштанд ки карантин онҳоро аз даромад маҳрум мекунад ва роҳҳои баста имкон намедиҳанд ки онҳо дар ин муддат ба ватан баргарданд. аснои суханронӣ аз қароргоҳаш дар новоагарёва президенти Русия аз эҳтимол дур надонист ки вобаста ба таҳаввулоти баъдӣ замони карантин метавонад кӯтоҳтар шавад ва ё тағйир ёбад.